Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран телефон мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошини фурӯшӣ дошта бошед, рақам кунед. Касе дар канали мо меҳмон обуна шавед. Видео то охирша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Подписатсия, лайк, зангулайча канала пахш кунед ки якумин шуда видеонавори моро тамошо кунед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошино дар корай дар комментария бинависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. Бародаро якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хэтчбек соли барои 6995 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. Нарх боша 26000 сомонай ба курси имза гардонед 187000 рубл. Соҳиб мошин мега мотор Экотек газ бензин кор мекунад, ҳуҷҷатош 1 сола то 4 марти соли 2021, рамкаву чашкаош кафидагӣ варид надорад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. Бародаро мошини навбати Opel Astra J соли барои 6999 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар. нархш бошад 39000 сомонай ба курси имза гардонем 280000 рубл. нархи охириша моториш 1.6 простоя, 4 баллон нав, акклиматор нав, мошин берасхода, 2 оинаи пеш электропакет, кондитсионер кор мекунад, ҳуҷҷатош то сентябр. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. бародаро мошини навбати Nexi Daewoo соли барои 6995 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. нархш бошад 14000 сомонай ба курси имза гардонем 100000 рубл. соҳиби мошин мега ягон ҷо мошин пусидагӣ надора, алишам мешава, неки документош тамом шудагӣ, 4 баллон нав, масъала намехӯрад, дуд намекунад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро мошини навбати Daewoo Tico соли барои 6996 объем моториш 1.1 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. нархш бошад 13000 сомонай ба курси имза гардонем 93000 рубл. соҳиби мошин мега ҳама ҷо мошини 100% документош 1 сола, наружни камтар кор дорад, моториш 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародаро мошини навбати ВАЗ 2101 соли барои 6984 объем моториш 0.5 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. нархш боша 6000 сомонай ба курси имза гардонем 43000 рубл. баллонош навай, ходовои 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. хуб бародаро мошини навбати ВАЗ 2106 соли барои 16005 объем моториш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 8000 сомонай ба курси имза гардонем 57000 рубл. соҳиби мошин мега мошини айнол сабира чидагӣ, ҳуҷҷатош 1 сола, беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ занг бизанад, бо савдо мешуда. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро мошини навбати ВАЗ 2109 соли барои 6997 объем моториш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 10000 сомонай ба курси имза гардонем 72000 рубл. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, краска радной, магнитофон, санбуфи аҷоибот, мотор коробкаш 100%, ходовоиш 100%. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро мошини навбати ВАЗ 2110 соли барои 16005 объем моториш 1.5 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 19000 сомонай ба курси имза гардонем 136000 рубл.
соҳиби мошин мега документош то моҳи феврали соли 2021 танировкаш то моҳи сентябре хадавои 100% губкават кардагиай хайрдори аниқ бия фақат ай пеш гап мезанем. Номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. Бародарон, мошини абатив аз 21/11 соли барои 6980 абиё моторш 1.4 сӯзишвориш танҳо бензине, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 12000 сомона ба курси 11 гадоне 86000 рубл. Мошин тоза ҳакай, ранги заводикои хичай, ҳуҷҷатҳош то моҳи ноябрай, 4 баллон пачка, умуман авария кардагӣ нестай, расход надора, нав мотор кардагиай. Номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. Хуб бародарон, мошини абатив аз 21/12 соли барои 16000 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара, нақш бошад 22000 сомона ба курси 11 гадоне 158000 рубл. соҳиби мошин мегам моторш 1.6 16 клапанай, нав я мошид ки 4 баллонош алиш кардагиай, пачкаи баллонош, магнитофон оригинал Sony, самбуфер лозим нест. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародарон, мошини абатив аз 21/14 соли барои 16000 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, нақш бошад 23000 сомона ба курси 11 гадоне 165000 рубл. соҳиби мошин мега 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, гази Евро 4 баллонош дар ҳолати миёна қарор дорад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини абатив аз 21/15 соли барои 16003 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд, нақш бошад 15000 сомона ба курси 11 гадоне 108000 рубл. 4 баллон нав, ягон камбудӣ надорад, ахири нақша, моторш инжектор 100%, беҳуда занг назанед, ягон ҷош вариш шидагӣ нест, черепахош навай. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. бародарон, мошини абатив аз 21099 соли барои 16003 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 9000 сомона ба курси 11 гадоне 64000 рубл. соҳиби мошин мега 4 баллон нав, хадавои нав, аккумулятор 100%, ҳуҷҷатош бучидагиай, моторш инжектор, срочно фурӯхта мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.